як духтар қатим мегаштам мара нагуфта шавҳар кард то як рӯз пеш аз туюш қатим гап мезад ҳолиам дӯстуш медорам бобои домло як советум бите. бародари азиз, сазои касе ки робитаи номашрӯъ мекунад бо як зани бегона сазош ин ҳамияй бо номи ишқу ошиқӣ ҳамин хел робитаҳо мекунад ибтидои зиндагиша бо ҳаром оғоз мекунад сазош ин ҳамияй. шумо аз як зане ки ҳаё надора бо як марди бегона меброя суҳбат мекунаву робита барқарор мекунад аз ҳамин хел зан шумо чира интизор ҳастед? яъне шумо барои ӯ духтара як марди бегона будед. хоб чӣ хел як зани масад мусалмон меброя қад як марди бегона суҳбат мекунад робитаи номашрӯъ мекунад? пас аз ҳамин хел зан шумо чира интизор ҳастед? вафодорӣ, шарму ҳаё ин хаёли хом аст. хуб бародари азиз, сазои касе ки ҳамин хел робитаи номашрӯъ мекунад бо номи ишқу ошиқӣ ҳамияй дига. аз худат гила бикун, яъне худат кори гуноҳа ки анҷом ки додӣ худованд масад шуморо ҳамин хел бо ҳам намерасона ҳеҷ вақт. шумо аз ҳамдигарту ҷудо мешавед. кам аст ҳамун нафарое ки ишқу ошиқӣ кардан, робитаҳои номашрӯъ кардан, кори ҳаром кардан, кам аст, хеле кам аст ки онҳо бо ҳамдигар бирасанд. агар бо ҳамдигар бирасанд ҳам никоҳам ки бикунанд оқибат ҷудо мешаванд. худованд дар байни онҳо ӯ ваъдаи дӯстию шафқату муҳаббате ки дар байни зану шавҳари никоҳӣ ваъда кардагиай ӯра барои ин хел марду зане ки ибтидои зиндагишонро бо ҳаром оғоз мекунанд насиб намекунад. ба ҳамин хотир бародари азиз, аз аллоҳ битарс, ӯра фаромӯш бикун. ӯ дига ҳамсари як нафари шидагиай, бо ӯ қатъи робита бикун. ҳоло мешава ки бо ҳамун шавҳараш каме агар носоз бишава бо тира меёва қадити робитаро барқарор мекунад. хуб аз ин хел робитаҳои номашрӯъ бародаро даст бикашед ба хотири аллоҳ, то ин ки шуморо худованд дар оянда ҳамсари хубу солеҳ насиб бикунад. ва ило агар ҳамин хел давом битед шумо яқин бидона ки як ҳамсари нопок барои шумо насиб мешавад. хоб бисёри занҳое ҳастанд ки қабл аз шавҳар карданшон ҳамин хел ягон каса бо номи ишқу ошиқӣ робита доштанд. вақте ки шавҳар мекунад аз шавҳараш каме камбудӣ бубинад дарҳол ба суроғи ҳамун маъшуқи пешинаш меғалтаву ба дунболи ӯ мегардад. ӯра аз куҷое ёфта бо ӯ робита барқарор мекунад, оқибат аз ҳамин шавҳараш ҷудо мешавад ва кори ҳаром анҷом медиҳад. аз аллоҳ битарсе эй мардҳо ва занҳое ки бо номи ишқу ошиқӣ дар ҳаром даст мезанед, зинокорӣ мекунед, робитаи номашрӯъ мекунед.